Субҳ бахайр, гайсакои ман, Аллоҳ баракатон бита. У ятимака ёрдам кардесем, пул ҷамъ кардесем, Аллоҳ баракатон бита. Иншааллоҳ, ҳама каса пул ҷамъ мекунем, мегирем, ҳамун сағираро ягон ҷо ҷо мекунем. Родной, гарени безебаин, родной, монда нав саҳар шид, шумода уже соат 12-и шав шид. Ина дарси мо сар шид, ма фуромадесам. Инҷа ҷои намозхонӣ монай, хайва операторай, инҷа ҷои хобмон. Иншааллоҳ, ҳамин ҳафтара мехонам, тамом, уже кор мебарам. Ия. Студентҳо ҷамъ шидесан майда майда, як кофе мекунам, мезанам. Чо там, брат? Всё нормально, да? Будем готовить. Что будем готовить? Панкейки или как они называются? Да, умеешь, да, брат? Вафли. Этот, печенье в клеточку. А, да? А, чуть-чуть умею. Есть у нас здесь в Инстаграме грузини, вот наш брат грузин. Рӯзи дроз дарс хондем, дарс тамом шид. Акай Нозим ош кард, зинда боши, дядя. Нигоҳ ки, як дег ош мо кард, обстановкаи дарси моро бинед. Мо не только дар иҷа дарс мехонем, родной, як ҳафта кайф мекунем. Чисто мардако дарс мехонем, мехӯрем чақчақ. У нас тут национальный стол. Кто тут у нас есть? Вот. Старший, салам алейкум, Казахстан. Старший, салам алейкум. Грузин. Грузин. С Грузии тоже у нас братья есть. Акай Артур. С Тюмена, русский. Молдова. Адова. Молдова. Украина. Украин. Вы, брат? Казахстан. Казахстан. Остальные все таджики. Кто тут у нас еще? А, все. Бо иштиёйтон, братья. Приятного аппетита всем. Что там, акай Муаммад? Я уже дышать. Акай Артур, приятного. Как вам таджикский плов? Отлично. Таджикский плов. Отличный. Вот. Вот наши братья с Казахстана, с Грузии, с Молдовы, с России на оши нахор сидят. Оши шом меша, шавда хурдесем, чӣ меша? Оши ночь. Оши на саҳар да бихӯри, оши нахор шавда чӣ меша? Шом. Оши шом хурдесан, короче, шаҳрома камози яха фас сас мезана. Не ки ман аввал гӯштошам мехӯрам. Кӯдак дем, мамашка овқоза меовард, баъд гӯштомона ба ҷо мекардем, ки охири да бихӯрем. Авқота мехӯри, як вақт мебини, акат гӯшта дизида хӯрда, ба шави дроз гиря кун. Ҳай кӯдаки дар оши наҳор дар тарелка қад мерафт, кӯша нахӯрад. Ва оши наҳор Тоҷикистон ба номи Аллоҳ нобуди ман. Очам 7-и саҳар бедор мекард, мегуфт: «Фуро тай дом да оши наҳора фуро». Очам бедору мекард, оши наҳорум роӣ мекард. Даҳни дарда мегуфт: «Бачам, ба дасти ягон кас як талерка роӣ кун». Ҳоли худам ош нахӯрда, ягон кӯдакам меқабидум, мегуфтум: «И талеркара бигир, рост хонаи мо бар». Мамашкара ош қати обеспечивать мекардам, ба худам мешитам, фас сас мезанам.